соли 2016 дар ноҳияи Нуробод бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи коркарди шир ва бастабандии равған мавриди истифода қарор дода шуд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шири Нуробод дорои ду сехи истеҳсолӣ буда, дар доираи дастгирии пайвастаи ҳукумати кишвар дар деҳаи лаби ҷари ноҳияи Нуробод аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ сохта шудааст. барои бунёду таҷҳизонидани он 1 млн 800 000 сомонӣ маблағ сарф шудааст. дар маҷмӯъ дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шири Нуробод 60 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин шудаанд. минбаъд аҳолии ноҳияи Нуробод аз ҳисоби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шири Нуробод бо маҳсулоти гуногуни аз шир истеҳсолшуда ва 3 намуди равған таъмин карда мешаванд.